ассалому алайкум мардум, подписчико, балечикои канали Саудо ТВ. Ҳама каса созен хубен? Акӯ додаро мардуми муҳоҷир созен хубен? Ирӯз 10 декабри соли 2024. Шумо дар канали Саудо ТВ навора тамошо кунед то охир. Чизе дорен роӣ кунед бачаҳо азиз. Хона, замин, мошин, квартира дар WhatsApp роӣ кунед. Навори баъдна реклама када фурӯшта мегзорем. Ирӯза наворда ҳастаем. Якта астраҷи арзонак соли 2002 бо нархи 58000. баъдан хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳо дар дохили Душанбе, хона дар Ваҳдат, хона дар Хуҷанд, хона дар Истаравшан, хона дар Кулоб. хулас квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастанд дар дохили Душанбе ва дигар нуқтаҳо. Баъри шумо то охир тамошо кунед. ба хотири пеш рафтани канали Саудо ТВ навора лайкора бизанед, дар канал подписатсия кунед. мо навора сар мекунем. то охир тамошо кунед. адресора бо диққат гӯш кунед бачаҳо азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Якаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки 5 ҳуҷрагah, 3 сотиқ замин масоҳат. срочно бояд савдо када шава. оби шаҳрӣ дора мега. ҳуҷҷатош 100% ҳастае. тарафи Якачинор, пушти пост. срочно фурӯшӣ 5 комната 3 сотиқ дар ноҳияи Рӯдакӣ хона қарор дора. ноҳияи Рӯдакӣ дар хонатон азиз. ремонто фасон бад нест. ами ҳолат кардагӣ, ина ҳавлӣ стяжка кардагӣ, чойлоби ангур задагӣ. хулас маълумоти бештар рақамҳои 1001 занг бизанен. нархи хонара мега ки 260,000 сомон меген. савдо шумо мекунем. касе ки мехара ина марамат дар рақамҳои дастӣ аз уми канали мо Саудо ТВ ҳамроҳи соҳибхона масиҳат бикунем бачаҳо азиз. замин, хона, мошин чизе боша роҳӣ кунем. мо навори баъдна рекламаш мекунем. агар рафта худмо навор кунем бо беҳтарини бад мешава бачаҳо азиз. мегзарем ба дуюмин мошине ки интизорш буден. шумо мошинхар набошина, мошина мехарен. тамошо куненда. Opel Astra ҳастае ки дар кузуфи Хечибек. соли баромад 2003, шаҳри Душанбе да қарор дорад. бензин плюс газ, объёмаш 1.6, коробка передача механика. шаҳри Душанбе, солиш 2003 сол. мошинча ҳолати хуб да қарор дорад. кузуф тоза, объёмаш 1.6 инжектор. коробкаш ягон камбуд надора. ҳуҷҷат солона ҳастае. утилизация ҳастае. плюс бензин плюс газ, гази евро 4 срочно савдо када мешавад. ина морда номеро транзит. ҳолати беҳтарин, нархша 57000 сомонӣ мегаи бача. шумо астраҷи соли 2003 дар 57000 метавонед бихарен. лайкора монен, подписатсия кунен, гарини хирсанд мешам. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯширо тамошо кунед. ина проект мана проект 3 ҳуҷра дора. лесенсияи фасон кардагӣ, стяжка кардагӣ, гирди хона забор маҳкам кардагӣ. ова нигоҳ кунед, шланга то дарони хонара ова мекашем бачаҳо азиз. 3 ҳуҷрага, масоҳати 6 сотиқ. калидор дорад, кухни дора, плюс ҳамом дорад. маълумоти бештар касе ки мехара рақамҳои WhatsApp монда метавонен занг бизанен, маслиҳат мекунем. ин хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. як деҳа астае ки деҳаи беҳтарин бо номи деҳаи Истиқлол дар шаҳри Ваҳдат. нархи хонара тамошо кунем бачаҳо азиз. нархи хонара мега 250,000 бугу Саудо ТВ бо арзонаш мекунем. маслиҳат кунен, маъқул боша бигиренша бачаҳо азиз. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ бачакҳои клуб ҳаминҷа ҳастен. ҳамон нафарое ки аз
клуб хоҳиши хонахарӣ дорен, анаи хонаи арзонака барои шуморо мондем. маълумотро бо диққат гӯш кунед бачаи азиз. 3 ҳуҷрага, масоҳати беҳад калони 10 сотих. шаҳри клуб зарбдор дуда қарор дорад. дарвоза задагӣ, ремонти хона бад нест, фасонак ремонтам кардагӣ та патайёрай. хулас медроен зиндагиро сар мекунен. 3 дар хона плюс ба подвалаш. шаҳри клуб зарбдор д. хуб, ҳами ҳолат кардагӣ савдо мешавад. конкретни харидор да муомилаи созам дорад. нархи хонаро нигоҳ кунед бачаи азиз. нархи хона 155,000 сомонӣ. шумо дар 155,000 ҳами хонаро метавонен бихарем бачакои азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки 4 комната 7 сотих масоҳат. ина хона мана хона. хуб, фурӯшӣ срочна ноҳияи Данғара Рахшонзаминда қарор доштааст. 7 сотих масоҳат, кӯчаи Рахшонзамин нав, рӯбарӯи поликлиникаи нав, ба мактаби 81 нав, мақсад наздикай. заминаш мақсад рости хушрӯ, 4 дар хона кардагӣ, свет овдора, ҳуҷҷатҳо 100%, ё алиш ба хонае ки дар Душанбе боша ё квартира боша алишам мекунанд. маълумоти пурра дӯстон, рақамҳои WhatsApp 1996 да занг бизанен. нарха тамошо кунен. 260,000 сомонӣ мека. 260,000 сомда ҳами хонаро метавонен бихарен. хона дар сентр, беҳтарин места. маълумоти пурра WhatsApp шонда занг бизанен дӯстон азиз. мегзарем ба 6-мин хонаи фурӯшӣ. хонае ки дер бози интизор будем бачако. 3 ҳуҷрага, масоҳати 3 сотих. медонед хона дар куҷоай? нигоҳ кунед маълумотро аввал. 3 дар хона плюс ҳамом дохилишда, ҳоҷатхона, ошхона. як тои дигар ҳавзи об ҳастай. аз хона то роҳи мошингард 10-20 дақиқа раҳ разица дорад. конкретни харидорро дар WhatsApp нависен. хона дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон қарор дорад. маълумоти бештар WhatsApp шон. ҳами ҳолат кардагӣ, ин ҳами состояние кардагӣ 180,000 сомон нархи хона дӯстон. метавонен худотон бо маълумоти пурраша бигирен. дӯстон азиз, касоне ки лайкора намонден, по-братски наворда лайк бизанен. вақти подписатсия карден, зангулаша виса кунен, навор кардем SMS мерава. мегзарем ба 7-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки коробка кардагӣ, болош маҳкам кардагӣ, деҳаи нав. мардум бояд ҳама зиндагиро сар бикунад. навбиноҳо марамат. 4 ҳуҷрага, 7 сотих масоҳат. хиштзаводи Илҳомхон мега Истаравшанда қарор дорад. шаҳри Истаравшан, хиштзаводи Илҳомхон. 185,000 сомон нарх. хона ба кирпич бардоштагӣ, болош маҳкам кардагӣ. мақсад ки ремонтталабай мегиренда, ремонташ мекуненда, зиндагиро сар мекунен. заминаш рост, харидори конкретда муомила дора. касоне ки мехара занг зана. тиреза ва дигарош мақсад ҳастай. пластик. 185,000 мегем, савдош мекунем дар рақамҳои 4985. касе ки мехара занг бизанад, муомилаи созам нашоти хона мекунам бачако азиз. мегзарем ба 8-мин хонаи фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ. 1 ҳуҷрага квартира, 1 этаж, 35 квадратный метр. шаҳри Хуҷанд, 31 микрорайон. хона просто люкс, ремонти фасон. срочна фурӯшии 1 ҳуҷрага квартира дорем мега, бояд дарҳол савдош бикунем. мактаб ҳастай, садик ҳастай, парикмахер наздикиша ҳастай, аптека ҳастай, магазино, продуктовый магазино ҳастай, техпаспорти хона ҳам ҳастай, ремонтҳо ҳам бад нестай. ҳами ҳолат кардагӣ мефурӯшем бо нархи 210,000 сомонӣ. шаҳри Хуҷанд, 31 микрорайони Хуҷанда қарор дорад. касе ки мехара 210 таш мегӯяд бача. дар 210,000
ҳамин хонаро метавонен бозӣ бихарен. нигоҳ кунен чӣ хеле ҷодай пешта банк. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира. бо диққат тамошо кунакун. чӣ хел дар раст мебинед ҳамин хона ҳай дуҳуҷрага квартира дар аввалин этаж 66 квадрат метр ноҳияи Ёвон кӯчаи Қурбонда қарор дорад. анаи дуюм хонаш Ёвон кӯчаи Қурбон. нарха мега ки 300,000 сомон мегем бо савдош мекунем. ватсап шонда метавонен занг бизанен. дуҳуҷрага квартира, якта кухни, якта балкон, пушти хонада агарот ҳам дора. доми 4 этажа хона бошад, дар аввалин этаж қарор дорад. агароташ дар ҳамин хона дохил мешавад. занг бизанен, савдо кунен, маъқул боша бигирен шабачаку. хона, замин, мошин чизе боша мо дороӣ кунен. навори бадна дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм чизе ки роӣ мекунем мо дар 3-4 канал реклама мекунем. тез замин фурӯшем бачаҳо азиз. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар аввалин этаж 30 метри квадратӣ. маълумотро гӯшунен. шаҳри Хуҷанд, Нури Ислом, 20 микрорайон назди масҷидда қарор дорад. назди масҷид 20 микрорайон. якҳуҷрага 1 метр 30 квадрат. воқеъ дар микрорайони 20 мега қарор дорад. шаҳри Хуҷанд муомила дорад. нархи квартира чӣ хел мебинен? ремонту фасон 225,000 сомонӣ мега. 225,000 сомда метавонен амра бихарен. хона таъмираш беҳтарин. дар қафои бино боғча ҳам ҳаста мега. маълумоти пурра занг бизанен. дӯстони азиз, чизе ки роӣ кардан, чизе ки хоҳиш кардем, чизе ки ёфтем, ҳамаша наворотон кардем. хулоси гап ки ҳамин хели гап бачаҳо азиз. лайкора бизанен. хона, замин, мошин чизе боша роӣ кунен. бо рекламаш карда фурӯшта мегзорем. фақат адоши дастгирӣ кардана ҳеҷ вақт фурӯмӯш накунен. зинда бошен. номеро барои реклама кардан. номерои ма барои реклама кардан. мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар ватсап роӣ кунен, реклама карда фурӯшта мегзорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафаре ки хонаҳотон аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариё менависен. фақат дар ватсап нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкора монен, максимални подписатсия кунен. зиндаву сарбаланд бошен.